салом шунавандагони азиз, шаҳри хабарҳои ҳафтаи равонро аз дохил ва хориҷи тоҷикистон дар нашри навбатии барномаи иттилоотии ҷамъбасти хабарҳои ҳафта мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир мешунавед. дар тоҷикистон бо мақсади пешгирии паҳншавии коронавирус дар тамоми муассисаҳои кишвар вохӯриҳои кӯтоҳмуддат ва дарозмуддат бо маҳбусон боздошта шудааст. дар ин бора аз плюс бо истинод ба мансурҷон умаров, сардори сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон оғози ҳафта хабар дода буд. ҳамчунин гуфта мешавад, ки дар ҳар як боздоштгоҳ утоқҳои махсуси карантинӣ ташкил карда шуданд, ки дар он ҷо 14 рӯз боздоштшудагони нав оварда шуда ҷойгир карда мешаванд. чунин маҳдудиятҳо дар муассисаҳои ислоҳии тоҷикистон бо як қарори мақомот ҷиҳати пешгирии бемориҳои сироятӣ дар маҳбасҳо аз 31 марти соли равон ба иҷро даромадааст. оғози ин ҳафта ӯзбекистон дар шакли кӯмаки башардӯстона аз чин 20 тонна маводҳои тиббӣ дарёфт кард. маводҳои расонидашуда аз ниқобҳои яквақта, дастпӯшакҳо, айнакҳо ва дигар ашёи ниёзи аввалияи табибон ҷиҳати мубориза бо коронавирус иборат мебошанд. маводҳои доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ расонидашударо асосан байни хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мутахассисони соҳаи тиб, ки бо шаҳрвандони дар карантин буда кор мебаранд, тақсим гардидааст. аз плюс хабар дода буд, ки ин ягона намунаҳои ҳамкориҳои гуманитарии байни чин ва ӯзбекистон нестанд. ҷумҳурии тоҷикистон низ ба рӯйхати давлатҳое дохил шудааст, ки дар мубориза бар зидди пандемияи коронавирус аз ҳисоби миллиардери чинӣ муассиси ширкати Alibaba Group Ҷек Ма кӯмак дарёфт кардааст. гуфта мешавад, ки кӯмаки расонидашуда дар доираи як лоиҳаи хайрия анҷом дода шуда аз 2 миллион ниқобҳои тиббӣ, 165 000 системаҳои ташхисии вируси COVID-19, рӯйпӯшҳои муҳофизатӣ ва таҷҳизоти зарурии тиббӣ иборат буданд. ба ғайр аз ӯзбекистон, чунин кӯмакҳои башардӯстонаи ҷониби чин ба Қазоқистон ва Қирғизистон низ фиристода шудааст. қаблан ба ӯзбекистон дар мубориза бо коронавирус Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ кӯмаки башардӯстона фиристода буданд. тоҷири муваффақ ва ӯзбектабори Русия Алишер Усмонов ба фонди ҷамъияти меҳр, шафқат ва саломатлик ин ҳафта $20 миллион ҷудо кард. хабар дода буд УзРепорт. ин миқдори маблағ барои муҷаҳҳаз кардани беморхонаи касалиҳои сирояткунанда дар ноҳияи Зангиётаи вилояти Тошканд сарф кард. бино ба гузориши хабаргузории Фарғона, бо як қисми ин маблағ беморхонаи касалиҳои сироятӣ барои 10 000 беморони гирифтори коронавирус дар кӯтоҳтарин фурсат сохта мешавад. даҳаи 3 моҳи апрел ифтитоҳи ин беморхона ба нақша гирифта шудааст, ки ҳоло дар сохтмони он дар тубаст беш аз 2000 нафар бинокорон ба 600 адад техника кор карда истодаанд. Алишер Усмонов муассис ва саҳмдори асосии USM Holdings мебошад. сандуқи дороҳои ӯ аз қабили Metal Invest, Mail.ru Group, Megaphone, U10 Holding ва STS Media мебошад. тибқи иттилои маҷалаи Forbes, Алишер Усмонов бо дороии $12.5 миллиард дар радабандии сарватмандтарин соҳибкорони Федератсияи Русия дар ҷойи 10-ум қарор дорад. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман аз студияи марказии радиои муҷир шунида истодаед. вазири ҳаҷи Арабистони Саудӣ сешанбе 31 март аз ҳама мусалмонони ҷаҳон даъват кард, ки ҷиҳати пешгирии паҳншавии коронавирус то ба эътидол омадани вазъият аз нақшаи сафар ба маросими ҳаҷ худдорӣ кунанд. имсол мавсими ҳаҷ, ки бояд дар охири моҳи июл шурӯъ мешуд, метавонад барои пандемияи коронавирус ба вақти дигар гузошта шавад. ҳамасола дар мавсими ҳаҷ тақрибан 2.5 миллион мусалмон аз тамоми ҷаҳон ба Арабистони Саудӣ мераванд, то яке аз рукнҳои ҷудонопазири исломро
ба ҷо оранд. бино ба гузориши шабакаи телевизионии алҷазира, шайх муҳаммад солеҳ ибни тоҳир, вазири ҳаҷ ва умраи арабистони саудӣ ба шабакаи телевизионии ал-аҳбария гуфтааст ки кишвар омода аст барои зиёраткунандагон хидмат расонад, аммо саломатии ҳоҷиён барои кишвари мезбон аҳамияти калон дорад ки дар ҷойҳои серодам хатари паҳншавии пандемияи коронавирус зиёд мегардад. вазири ҳаҷ ва умраи арабистони саудӣ аз ҳама зиёраткунандагон хоҳиш кардааст ки чораҳои маҳдудкунандаро бо дарки масъулият қабул бифармоянд ва аз кишвари мезбон ранҷише накунанд. мо омодаем ки дар сурати ба эътидол омадани вазъ бо коронавирус мусалмонони тамоми дуньёро барои зиёрат қабул фармоем, изҳор доштааст шайх муҳаммад солеҳ ибни тоҳир, вазири ҳаҷ ва умраи арабистони саудӣ. моҳи гузашта арабистони саудӣ пас аз ошкор шудани ҳолати аввалин коронавирус барои пешгирии паҳншавии инсироят тамоми сарҳадҳои худро баст. арабистони саудӣ инчунин сафарҳои туристонро ба кишвараш барои шаҳрвандони он давлатҳое ки дар он ҷойҳо авҷи коронавирус вуҷуд дорад манъ кардааст. ҳамчунин вазорати корҳои хориҷии арабистони саудӣ аз шаҳрвандони худ талаб кардааст ки аз сафар ба он кишварҳое ки коронавирус аллакай паҳн гардидааст қатъиян худдорӣ кунанд. дар аввали моҳи январи соли равон шумораи аҳолии тоҷикистон 9,618,000 нафарро ташкил додааст. теъдоди аҳолии тоҷикистон нисбат ба соли гузашта 2,1% афзудааст ва дар аввали моҳи январи соли равон 9,618,000 нафарро ташкил додааст. тибқи омор дар ҳамин давраи соли гузашта ин рақам 9,126,600 нафар буд. ҳамин тариқ дар соли гузашта афзоиши аҳолии ҷумҳурӣ 2,1% ташкил додааст. қаблан оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи тоҷикистон хабар дода буд ки дар 28 соли ахир шумораи аҳолии тоҷикистон беш аз 3,7 миллион нафар афзудааст ва соли гузашта аз марзи 9,1 миллион нафар гузашт. қобили зикр аст ки дар соли 1990 ин рақам танҳо 5,4 миллион нафар буд. гузашта аз ин тибқи пешбинӣ дар соли 2023 аҳолии ҷумҳурӣ то 10 миллион нафар афзоиш хоҳад ёфт. қайд карда мешавад ки айни замон давомнокии миёнаи умр дар кишвар 75 солро дар бар мегирад. аз сабаби паҳншавии коронавирус содироти як қатор маҳсулотҳои хӯрока аз кишварҳои узви иттиҳодии иқтисодии Авроосиё муваққатан манъ карда шудааст. ин тасмим аз ҷониби ҳайати мушовараи комиссияи иқтисодии Авроосиё пас аз ҷаласаи рӯзи 31 март қабул карда шуд. пас аз ҷаласа комиссияи иқтисодии иттиҳодии Аврупо қарор кардааст ки бастаи дуввуми тадбирҳо оид ба муқаррар намудани манъи муваққатии содироти баъзе намудҳои маҳсулоти хӯрокворӣ дар кишварҳои узви иттиҳод татбиқ гардад. дар рӯйхати манъи содирот пиёз, сирпиёз, шалғам, ҷав, биринҷ, орд ва якчанд зироатҳои дигар низ шомил мебошанд. содироти ин маҳсулот аз кишварҳои узви иттиҳод то 30 июн манъ аст. қарори мушовараи комиссияи иқтисодии Авроосиё пас аз 10 рӯзи интишораш дар сомонаи расмии ин иттиҳод эътибори қонунӣ пайдо мекунад. ғайр аз он содироти ҷиҳози муҳофизати инфиродӣ, таҷҳизотҳои махсуси безараргардонӣ, инчунин лавозимоти тиббӣ аз кишварҳои узви иттиҳодии иқтисодии Авроосиё низ муваққатан қатъ карда шудааст. ба ҳукуматҳои давлатҳои аъзои иттиҳод сипориш дода шудааст ки масъалаи кӯмаки тарафайнро баррасӣ кунанд. иттиҳоди иқтисодии Авроосиё 5 кишварро дар бар мегирад ки инҳо Русия, Беларусия, Арманистон, Қазоқистон ва Қирғизистон мебошанд. дар он минтақаҳои федератсияи Русия ки ҳолати мустақили худнигоҳдорӣ дар хона бино ба сабаби паҳншавии коронавирус ҷорӣ гардидааст, то рӯзи 1 апрели соли ҷорӣ 1250 протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои нафароне ки маҳдудиятҳои муқарраршударо вайрон карданд тартиб дода шудааст. хабар дода буд дафтари матбуотии вазорати корҳои дохилии федератсияи Русия. аз 1250 санади ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ 754 ададаш барои беэътиноӣ нисбат талаботи
қонунии мақомоти расмӣ, 63 адад барои риоя накардани тартиби ҷорӣ кардаи мақомоти назоратии бедоштӣ ва 433 адад санадҳои ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ дар нисбати шаҳрвандони хориҷӣ ва ё шахси бешаҳрванд тартиб дода шудааст, ки қоидаҳои вуруд ба Федератсияи Русия ё низоми будубошро вайрон карданд. дафтари матбуотии Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ҳамчунин илова намудааст, ки полис инчунин дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо одамоне ки ба низоми худнигоҳдорӣ дар хона риоя намекунанд корҳои фаҳмонидадиҳӣ мегузаронанд. таваҷҷӯҳи махсус ба пиронсолон ва гурӯҳҳои шаҳрвандон ки дар кӯчаву хиёбонҳо гашту гузор мекунанд дода мешавад. ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман шунида истодаед. парлумони қирғизистон 1 апрел пешниҳоди ҳукуматро ҷиҳати роҳандозии ҷарима ба вайронкунандагони ҳолати эзтирорӣ қабул кард. аз ин ба баъд нафаре ки дар вазъияти фавқулода дар қирғизистон беэътиноӣ карда бесабабҳои истисноӣ ба берун мебарояд ҷаримаванд мешавад. ҳамин тавр барои қасдан ё дидаю дониста вайрон кардани талаботи санитарии гигиеники боиси паҳншавии вирус дар ҷамъият, заҳролӯшавии оммавӣ ё зарари ҷиддӣ ба дигар одамон мегардад ба андозаи 120 000 сом, тақрибан $15,000 то 300 000 сом ҷарима мегарданд. дар сурати аз рӯи ин кирдор фавт кардани нафари дигар бе ҷой доштани аломати дигари ҷиноят, пас нафари ҷавобгарро маҳрумият аз озодӣ ба муддати то 5 сол интизор аст. муовини вазири корҳои дохилии қирғизистон Памирбек Асанов зимни муаррифии тарҳ дар парлумон иброз дошта буд, ки токунун барои вайрон кардани ҳолатҳои маҳдудшуда дар давраи вазъияти фавқулода касе ҷарима нашудааст, зеро дар қонунгузории қирғизистон токунун чунин муқаррарот вуҷуд надошт. аз 3 март боз инҷониб дар 3 шаҳри калонтарини қирғизистон ва 3 ноҳияи алоҳида вазъияти фавқулода эълон карда шудааст. ҳамчунин ҳаракати одамон ва воситаҳои нақлиёт аз соати 20 бегоҳӣ то 7 субҳ маҳдуд аст. президенти Русия Владимир Путин баъди зуҳри рӯзи панҷшанбе 2 апрел ба шаҳрвандон ва хориҷиёне дар кишвараш буда муроҷиати телевизионӣ кард. Владимир Путин рӯзҳои истироҳатиро дар Русия то 3 апрели соли равон тамдид кард. дар баромади хеш президенти Русия қайд кард, ки музди меҳнати кормандон дар ин давра нигоҳ дошта мешавад. Владимир Путин инчунин ба роҳбарони ҷумҳуриҳои ҳудуди Русия, вилоятҳо ва минтақаҳо ваколатҳои иловагӣ дод, то онҳо худ маҷмӯи чораҳои пешгирикунандаро барои мубориза бар зидди коронавирус муқаррар кунанд. аммо дар баробари тамдид кардани рӯзҳои истироҳатӣ дар Русия бино ба сабаби паҳншавии коронавирус, Владимир Путин ҳолати фавқулода дар Русия эълон накард. ин муроҷиати телевизионии 13-умини президенти Русия Владимир Путин аз соли 2000 инҷониб дониста мешавад. бори охир вай 25 март муроҷиати телевизионӣ намуда бино ба сабаби паҳншавии вируси COVID-19 дар Русия аз 28 март то 5 апрел ҳафтаи истироҳатӣ эълон карда буд. ҳоло бошад рӯзҳои истироҳатӣ то 3 апрел тамдид карда шуд. аксарияти минтақаҳои Русия чораҳои мустақили карантинӣ оид ба паҳншавии коронавирус қабул карданд, аммо ҳолати фавқулодаи федералӣ дар Русия ҷорӣ карда нашудааст. идомаи ҷамъбасти хабарҳои ҳафта. шӯрои директорони банки ҷаҳонӣ грант барои лоиҳаи мубориза аз паҳншавии коронавируси навъи COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҳаҷми $12.3 миллион охири ин ҳафта тасдиқ карданд. лоиҳа кӯшишҳои кишварро дар самти омодагӣ ва бокуниши муассир ба хатарҳо нисбат ба саломатии ҷамъият ва хатарҳои иҷтимоӣ вобаста ба пандемияи ҷаҳонии вируси COVID-19 дар бар мегирад. дар доираи маблағгузорӣ ҷойгиркунии 100 адад картҳои нав муҷаҳҳаз барои шӯъбаҳои эҳёгарӣ дар муассисаҳои тиббии сартосари Тоҷикистон дар назар аст. ғайр аз он лоиҳа ба мустаҳкам кардани раванди кори соҳаи тандурустӣ барои табобати беморони мубталои вируси COVID-19 нигаронида шудааст. барои дарёфт ва пешгирии вируси COVID-19 дар бадани беморон маводи зарурӣ аз ҷумла маҷмӯъаҳои озмоишӣ, реактивҳои лабораторӣ ва таҷҳизоти муҳофизати шахсӣ барои кормандони муассисаҳо ва озмоишгоҳҳои тиббӣ харидорӣ карда мешавад. намояндаи доимии банки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Ян Питер Олтен
Reuters гуфта буд ки Тоҷикистон ба хатари пандемияи ҷаҳонии COVID-19 рӯбарӯ аст ва аз ин рӯ барои вокуниши фаврӣ ва самаранок кишвар бояд фавран соҳаи ҳифзи саломатӣ ва иҷтимоии мардумро омода кунад. Гурӯҳи мутахассисони Бонки ҷаҳонӣ барои такмил додани аксуламал ба вируси COVID-19 дар кишварҳои рӯбатараққӣ ва кам кардани хатарҳои он $14 миллиард бо тартиби сода ва зудтар ҷудо мекунанд. ҳамчунин Бонки ҷаҳонӣ ба кишварҳои осебпазир ва аз ҷиҳати иқтисодӣ суст ҳаракаткунандаи ҷаҳон $6 миллиард барои ҳифзи саломатии сокинон, $8 миллиард барои наҷот додани ширкату муассисаҳои хусусӣ дар давраи буҳронӣ ва дар тӯли 15 моҳи баъдӣ барои дастгирии васеъи оилаҳои ниёзманд ва серфарзанд дар кишварҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ суст ҳаракаткунанда $160 миллиард ҳамчун кӯмаки башардӯстона ҷудо мекунанд. дар охирин ҳафта муовини сарвазири Русия Марат Хуснулин ба мақомдорон дар минтақаҳои Русия маслиҳат додааст ки дар ҷойҳои сохтумон утоқҳои алоҳида сохта шаванд ки дар он ҷо муҳоҷирони корӣ тавонанд дар давраи карантин ҳам зиндагӣ кунанд ва ҳамкор. Марат Хуснулин гуфтааст ки ӯ хостори қатъи кор дар сохтмонҳо дар давраи карантин нест. муовини сарвазири Русия инчунин иқрор варзидааст ки дар шароити имрӯза бисёре аз муҳоҷирон наметавонанд бинобар бастани марзҳо Русияро тарк кунанд. вай ҳамчунин иброз доштааст ки бо мақомоти якчанд минтақаҳо маслиҳат додааст ки дар назди сохтмонҳо манзилҳои истиқоматии муваққатӣ бунёд кунанд ва муҳоҷирон онҷо ҳам хоб ва ҳам кор кунанд. ёвар мешавем ки аз 18 март то 1 майи соли 2020 Русия сарҳади кишварашро барои ҳама хориҷиён бо мақсади пешгирии паҳншавии сирояти коронавирус бастааст. дар ин росто мақомоти Русия ба муҳоҷирон иҷозат доданд ки бидуни тарки ҷумҳурӣ асноди худро тамдид кунанд. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. боро ҳамроҳӣ кунед. саломат бошед.